салом бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Малоҳат Назаршозода ва Манучер Маҳкамов. Салом. имрӯз узви бюрои сиёсии Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Чин, роҳбари дафтари Комиссияи корҳои хориҷии Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Чин, вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Мардумии Чин Ван И бо сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадрро шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Мардумии Чин Ван Иро ба ҳузур пазируфтанд. дар рафти вохӯрӣ вазъи кунунии ҳамкории ду кишвар ва масоили мубрами минтақавию байналмилалӣ баррасӣ шуд. дар оғози суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоюли афзояндаи муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии ҳамаҷонибаи кишварҳо изҳори қаноатмандӣ намуда иброз доштанд ки мо ҷонибдори идомаи тақвияту густариши чунин анъанаҳои ҷавобгӯ ба манфиатҳои бунёдии мардумони ду кишвар ҳастем. محترم جناب وانی شما را و جمهوری تاجیکستان خیر مقدم میگویم. باعث قناعتمندی است که مناسبت‌های دوستی و شریکی استراتژی همه‌جانبه کشورهای ما تمایل افزاینده را دارند. پیشبرد استوارانه رابطه با جمهوری مردم چین در اولویت سیاست خارجی تاجیکستان قرار دارد. زمینه اصلی آنها را عنعنه‌های نیکی حسن همجواری، احترام و اعتماد بین همدیگری تشکیل می‌دهد. ما جانبدار ادامه تقویت و گسترش چنین عنعنه‌های جوابگو و منفعت‌های بنیادی مردمان دو کشور هستیم. در این روند سال جاری با در نظر داشت تماس و دیدارهای سطح عالی و بلند در روابط دوجانبه مرحله مهم به شمار می رود. باور دارم که این بازدید نوبتی شما از تاجیکستان همچنین به تحکیم میوه‌های شریکی جانبه مساعدتی مؤثر خواهد کرد. با کمال میل رشته سخن را به شما جناب вазир میگم. مرحمت بوردیار شما. Благодарю вас, господин президент, за то, что сразу после моего пребывания вы меня приняли. Это мое первое мероприятие в рамках визита. Прежде всего, позвольте передать вам теплый привет, наилучшие пожелания от вашего большого друга, председателя Стимпина. Вы, господин президент, пользуется широкой поддержкой, глубоким уважением со стороны таджикского народа. Вы также являетесь самым авторитетным, опытным политиком в регионе. В эти последние годы вы преодолевали самые тяжелые испытания, в частности, военные годы, и вели таджикский народ на путь развития и процветания. Вы внесли огромнейший, высокий, большой вклад в развитие таджикского народа. Это вызывает у нас глубокое уважение. И каждый раз, когда мы здесь находимся, всегда восхищаемся последним новым развитием этого города. Как большие друзья, мы искренне рады за вас. таъкид гардид ки чин яке аз шарикони бузурги кишвари мо дар бахшҳои тиҷорату иқтисод ва сармоягузорӣ мебошад. ҳаҷми умумии сармояи чинӣ ба иқтисодиёти Тоҷикистон дар 10 соли охир 3.8 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад. зимни мулоқот густариши робитаҳо дар соҳаҳои саноат, бахусус саноати кӯҳӣ, нақлиёт, энергетика ва кишоварзӣ муҳокима гардид. дар ин зимн алоқамандии ҷониби Тоҷикистон ба роҳандозии ҳамкории фаъол бо чин оид ба татбиқи лоиҳаҳои
муштараки марбут ба иқтисоди сабз, иқтисоди рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва истеҳсолот дар Тоҷикистон бо истифода аз технологияҳои сабз таъкид карда шуд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои фарҳангиву гуманитариро баррасӣ намуданд. ҳамзамон табодули афкор доир ба ҳамкорӣ дар соҳаҳои амният пеш аз ҳама дар масъалаҳои муқовимат ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир сурат гирифт. зимни баррасии масоили мубрами ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳи зиёд ба таҳкими ҳамкории бисёрҷониба дар доираи созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ бахусус дар чаҳорчӯби созмони ҳамкории Шанхай ва Осиёи марказӣ ҷамъи Чин зоҳир гардид. ҳамчунин аҳамияти идомаи ҳамкории минбаъда ҷиҳати дастгирии ташаббусҳои глобалии ҳамдигарӣ таъкид карда шуд. дар донишгоҳи давлатии Куло ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ бо ибтикори Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии таъсисёбии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва 30-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони Мактаби сиёсии пешвои миллат конференсияи 4-уми байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри Куло. дар донишгоҳи давлатии Куло ба номи Абу Абдуллоҳ Рудакӣ иштирокчиёни ҳамоиши байналмилалии илмӣ назариявӣ таҳти унвони Мактаби сиёсии пешвои миллат аз намоишгоҳи асарҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастовардҳои илмӣ тадқиқотии омӯзгорону донишҷӯёни ин даргоҳи илму маърифат дидан намуданд. дар қисмати расмии ҳамоиш муовини якуми раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, муовини раиси вилояти Хатлон Абдусамадзода Анзурат, ректори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, директори Маркази исломшиносӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Куло иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳамчунин аз донишгоҳҳои Федератсияи Россия тариқи фосилавӣ олимону муҳаққиқон ба ҳамоиш пайваста маърузаҳои хешро пешниҳод карданд. баромадкунандагон зимни ирояи маърузаҳои илмӣ таъкид доштанд, ки дар сафҳаҳои таърихи давлатдории миллӣ санаҳои пурарзиш ва сабақомӯзе ҳастанд, ки аз ояндаи нек башорат медиҳанд ва мардумро ба амалӣ намудани ташаббусҳои шоиставу ифтихорӣ ҳидоят менамоянд. маҳз ҳамин садоқату ифтихор заминаи устувори марҳилаи рушду пешрафт ва таъмини таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ арзёбӣ гардида, дар саргаҳи амалӣ намудани ҳадафҳои созанда, ташаббусҳои сатҳи баланд ва шоистаи таҳсини асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши меҳварӣ доранд. иброз гардид, ки илм поягузори рушди устувор, самаранокӣ дар иқтисодиёту истеҳсолот, пойдорӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва комгорӣ дар сиёсату маънавиёт арзёбӣ мегардад. дар ҷаҳони муосир собит гардидааст, ки ҳар ҷое амалия ба илм тавъам аст, он ҷо рушд ва пешрафту комёбиҳо назаррас мебошанд. ҷалби олимону муҳаққиқон ба коркарди илмии татбиқи ҳадафҳои барномавии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон имкон медиҳад, ки нишондиҳандаҳои муайяншуда саривақт, суроғавӣ, пурмаҳсул ва устувор дастёб гарданд. мактаби илмии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ташаккул ёфта кадрҳои болаёқат аз лиҳози идеологӣ омода гашта ба таҳкими иқтидори илмии мактаби сиёсии пешвои миллат ба роҳ монда шуда, механизмҳои муосири рушди устувори асосҳои институтсионалии мамлакат ташаккул дода мешаванд. кори ҳамоиш қисмати дуюми рӯз дар 5 бахш сиёсатшиносӣ ва идоракунӣ, иқтисодиёт ва энергетика, ҳуқуқ, амнияти миллӣ ва муносибатҳои байналмилалӣ, маориф ва илм, кишоварзӣ ва саноати кунонӣ идома ёфт. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Куло барои барномаи Навид. дар доираи пазируфта шудани ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид доир ба эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, имрӯз бо ибтикори раёсати Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар мавзӯи ташаббусҳои пешвои миллат дар соҳаи обу иқлим, иқтисодиёт ва экология ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ доир гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо.
ҳамоиши ҷумҳуриявӣ бо иштироки вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, маркази пиряхшиносии Академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва донишмандону таҳлилгарони бахши обу иқлим доир гардид. Зимни суханронӣ ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон Эмомалӣ Насириддинзода зикр шуд, ки ташаббусҳои ҷониби тоҷикистон дар шахсияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳаллу фасл ва дарёфти роҳу усулҳои рафъи мушкилоти вобаста ба обу иқлим хеле муҳим ва саривақтиянд. иқдомҳои оқилонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати раҳандозии ҳамкории бештари ҷомеаи ҷаҳонӣ дар роҳи расидан ба рушди устувор дар соҳаи обу иқлим заминаи мусоид фароҳам меоранд. Дар шароити имрӯза маҳз мавқеъгирии маҷмӯӣ метавонад барои ҳалли мушкилоти рӯзмарра, рушди иқтисоди сабз ва пешрафти босубот заминаи боэътимод гузорад. ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди ҳифзи захираҳои об, пиряхҳо ва нигаҳдошти солимии муҳити зист дар як муддати кӯтоҳ соҳиби обрӯи эътибор ва самимияти бошандагони сайёра гардид. То охири асри 21 дар мамлакатҳои ҳавзаи дарёи Амударё камбудии об 8 то 11 километри куб дар як сол ба амал меояд. Ба миқдори миёна зиёдшавии аҳолии минтақа то 320 000 одам дар як сол, талаботи оби ошомиданро то 2,5 километри куб дар як сол зиёд менамояд. Инчунин рушди иқтисод боз иловагӣ 1,5 километри куби об. дар робита ба ташаббусҳои пешвои миллат дар соҳаи обу иқлим зикр гардид, ки таҳлилҳои илмӣ нишон медиҳанд, ки пиряхҳо солҳои охир зери таъсири тағйирёбии иқлим қарор гирифтаанд. Обшавии онҳо ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. мо мушоҳида намуда истодаем, ки пешвои муаззами миллат таи 12 солаи охир аз минбарҳои баланди ҷаҳонӣ масъалаи мазкурро бардошта ҷомеаи ҷаҳониро аз оқибати ногувори он ба сайёра ҳушдор медиҳанд. таъкид гардид, ки ташаббуси панҷуми тоҷикистон соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо гувоҳи боз ҳам баланд гардидани обрӯву эътибори кишвари мо дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. бо назардошти пешниҳодҳои саривақтии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба масъалаҳои об ва иқлим, моро зарур аст, ки ҳамчун мутахассис ва муҳаққиқ ташаббускор бошем ва тамоми чорабиниҳои ба нақша гирифтаро пайгирона ба таври мақсаднок ва дар сатҳи баланд иҷро намоем, то ки онҳо баҳри рушди устувор ва амалӣ гардидани иқдомоти навбатӣ самараи дилхоҳ диҳанд, гуфта шуд дар ҳамоиши ҷумҳуриявӣ. иқдомҳои ғамхоранаи роҳбарияти олии мамлакат нисбат ба насли наврасу ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳиби истиқлолии кишвар бар аъло эҳсос гардида, ба хотири рӯҳбаланд намудани наврасону ҷавонон ва бо мақсади таъмини таҳсилоти муносиби ҷавонон як қатор имтиёзҳо аз ҷумла стипендияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, ки бо баҳои аъло таҳсил ва дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд дода шудааст. гузориши навбати ҳамкорони мо аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. дар толори фарҳангии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ бо иштироки беш аз 200 нафар гирандагони стипендия аз ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳон, Қубодиён, Дӯстӣ, Шаҳритӯз, Носири Хусрав ва ҷавонони фаъол доир карда шуд. дар оғози ин ҳамоиш раиси Кумитаи Корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Гулаҳмадзода Зулфиқор аз эътимоди ҷавонон ва нақши онҳо дар пешрафти кишвар сухан кард ва сарҷамъ шудани онҳоро фолинек пиндошт. зимнан гуфта шуд, ки дар кишвар беш аз 3 миллион ҷавон аст ва аз ин шумора 3000 нафараш гирандаи стипендияи президентӣ мебошад. аз ҷумла дар вилояти Хатлон тибқи иттилои масъулини соҳа 1200 гирандаи стипендияи президентӣ буда, имрӯз барои таълиму тарбия ва фароғати онҳо тамоми шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. хушбахт аз он ҳастам, ки дар сояи ғамхориҳои фарзона фарзанди миллат фаъолият ва таҳсили илм намуда истодаам. дастгирии ҷавонон дар замони соҳиб истиқлолӣ бевосита аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи зарурӣ амалӣ шуда, боиси ҳарчи бештар фаъол гаштани ҷавонон дар ҷомеа гаштааст. мавриди зикр аст, ки сарвари давлат дар ҳар як баромад ва суханрониҳои худ ба масъалаи дастгирии ҷавонон диққати хоса дода, тамоми шароиту имтиёзҳоро
برای جوانان چون قشر آینده ساز ملت فراهم آورده است. من هم از این امتیازها برخوردار گردیده در سال تحصیلی 2023-2024 گیرنده استیپندیای پرزیدنتی گردیدم. امروزها اقدام پیش گرفته پیشوای معظم ملت هر یک فرد بیداردل و صاحب وطن را وادار می‌سازد که برای شکوفایی و سازندگی از این هم بیشتری وطن محبوب خود سهمگزار باشیم، زیرا این امکانیت و شرایط و امتیازهایی که برای جوانان ما با تلاش‌های بی سابقه سرور دولت میسر گردیده است نه هر یک جوان دولت دیگری دارد. امن، صلح و ثبات و وحدت ملی بهترین نادرترین نعمت است و ما باید به قدر این دستاورد که بر عوض تلاش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی به ما آمده است برسیم و چون گوهرک چشم احتیاط کنیم. در ادامه چاره‌بینی یک قطار شرکت کنندگان نیز در نوبت خود به سخن برآمده میناداری خویش را بهر غمخوری‌های پیوسته دولت و حکومت کشور اظهار نمودند. قید کرده شد که جواباً به دستگیری‌های رهبریت عالی مملکت اید به تامین شرایط‌های تعلیم باید با بهای اعلی و انتظام نمونوی تحصیل نموده آینده با فعالیت نظررس در کارهای جمعیتی و دولتی صادقانه خدمت نموده در رشد و ترقیات وطن خود سهمگزار باشند. سال چهارم است که سزاوار نام پرشرف گیرنده استیپندیای پرزیدنتی هستم. ما جوانان سعادتمند تاجیک، زادگان دوران صاحب استقلالی کشور محبوبمان از محبت و صمیمیت به اندازه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پیوسته بهره‌ور بوده، پیروی همیشگی این شخصیت بی‌نظیر در راه سازندگی و بنیادکاری کشور بهشت‌آسایمان تاجیکستان عزیز تا ابد باقی میمانیم. ما نسل نورس و جوان سیاست خردمندانه و دوراندیشانه و بنیادکارانه پیشوای ملت را پیروی نموده در تحکیم استقلالیت، پایداری صلح و وحدت، حمایه منفعت‌های ملی، تحکیم و رشد دولت ارج گذاشته با دانش و معرفت، جهانبینی وسیع، ذکاوت بلند، خودشناسی و وطنپرستی برای به کشورهای متمدن برابر گردیدن آن سهم ارزنده خویش را می‌گذاریم. سپس به یک چند از جوانان فعال ولایت شهادتنامه گیرنده استیپندیای پرزیدنتی و سپاسنامه کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تقدیم کرده شد. قسمت دیگری همایش با پیشنهاد برنامه فرهنگی اهل هنر مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه جلال‌الدین بلخی که عبارت از سرود و ترانه‌های ترنمگری وحدت و یکدلی و استقلالیت حسن انجام یافت. نزدیک به یک عصر است که در بیشتر از 150 کشور دنیا 18 می همچون روزی آثارخانه‌ها تجلیل کرده می شود. تاجیکستان نیز در شمار جشنگیرندگان این چاره‌بینی زیبا شامل است. از جمله امروز وابسته به روز آثارخانه‌ها در وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان تدبیر علمی فرهنگی برگزار شد. تفصیلات از جریان این همایش. روز بین‌المللی آثارخانه‌ها این سنه از سال 1977 در دایره یک قطعنامه سازمان ملل متحد همساله در بیش از 150 دولت دنیا تجلیل می‌گردد و با این مناسبت همایش‌های سطحی بین‌المللی نیز دایر کرده می‌شود. چون این یک تدبیر علمی فرهنگی به این خاطر در وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان برگزار شد. در همایش رهبریت وزارت فرهنگ، مدیران آثارخانه‌های ملی و باستانشناسی و دیگر زیرساختارهای این نهاد اشتراک نمودند. تاکید گردید که آثارخانه مکانی است که برای معرفی ملت، تاریخ و عنعنه‌های این و یا آن دولت مهم میباشد. این بخش فرهنگ امروز در کشور ما با توجه خاصه رهبریت عالی سیاسی کشور رشد کرده. امروز در تمام مناطق مملکت در این آثارخانه‌ها برای مهمانان داخل و خارج باز است. همایش مذکور از دو قسمت عبارت بود و در بخش اول آن یعنی که تمام نمایندگان آثارخانه‌های شهر نوای جمهوری ابتدا از آثارخانه ملی باستانی تاجیکستان دیدن نمودند و بعد از آن در همایش اشتراک نموده از جانب عالمان و متخصصان معروضهای علمی را شنیده درباره پهلوها و مشکلات‌های سمت آثارخانوی معلومات مشخص را به خود گرفتند. همزمان شام این بگاه یا خود بگاه 18 می یعنی که در آثارخانه ملی تاجیکستان باشد چورابینی شب در آثارخانه دایر گردیده شده است که تمام اشتراکچیانی که در همایش
مذکور اشتراک کرده بودند در نمایش شب در استخوان نیز دیدن میکنند و برای در دورهای من بعده راهاندازی نمودن این همایش در استخوان‌های خود چاره‌های ضروری را می‌اندیشند. марузатчиён ҳамчунин нақши осорхонаро дар баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии ҷомеа огоҳии шаҳрвандон аз таъриху фарҳанги ниёгони гузашта ва амсоли ин неку муассир бунёд намуда таъкид доштанд ки аз шаҳрвандон тақозо мегардад ки дар замони ҷаҳонишавӣ иртиботро бо осорхонаҳои кишвар вусъат дода ба ин васила барои тарбияи насли наврас дар рӯяи хештаншиносиву арш гузоштан ба таъриху фарҳанги бою қадимии миллат самгузор бошанд. қобил ба зикр аст ки ба ин муносибат дар тамоми минтақаҳои кишвар чорабиниҳои фарҳангӣ маърифатӣ бо ҷалби собиқадорону таърихшиносон баргузор мегардад. барои масъулон ва кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон бошад анъана шудааст ки рӯзи 8 май бо иштироки ҳамаи дӯстдорони таърих сайри осорхона ташкил кунанд ва онҳоро бо намунаи ёдгориҳои бостонии миллати тоҷик бори дигар ошно созанд. шабе дар осорхона ин навбат низ бо иштироки шумораи зиёди сокинону меҳмонон ҷараён гирифт. иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дӯстдорони таъриху фарҳангро ба ҳам овард. дар оғоз дар саҳни муассиса ҳунармандони сирки давлатии тоҷикистон ва театри ҷумҳуриявии лухтаки шаҳри душанбе бо барномаи махсус баромад намуда сокинону меҳмонони пойтахтро ба чорабинӣ даъват карданд. дар қисмати расмии чорабинӣ муовини раиси шаҳри душанбе дилбар одилзода баромад намуда аз номи раиси шаҳри душанбе раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳозиринро ба муносибати рӯзи байналмилалии осорхонаҳо табрику таҳният гуфт. зикр шуд ки фаъолияти осорхонаҳо ҳамеша дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. зеро осорхона маконест ки ба воситаи ёдгориҳояш метавонад ба ҳиссиёти тамошобин таъсир гузошта шахсро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ифтихори миллӣ арҷгузорӣ ба осори таърихӣ зебоипарастӣ ва дарки олами нафосат тарбия намояд. баъд аз қисмати расмии чорабинӣ иштирокчиёни барномаи бошукӯҳ вориди осорхонаи миллӣ гашта аз намоишҳои хоса дидан намуданд. дар тоҷикистон иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона бори нахуст аз ҷониби осорхонаи миллӣ 18 майи соли 2013 гузаронида шуд. инак имсол муротибаи 11 аст ки ин чорабинӣ дар тоҷикистон ташкил карда мешавад. бояд гуфт ки масъулини осорхона вобаста ба завқи тамошобинони синну соли гуногун чорабиниҳои ҷолиб ташкил намуданд. дар маҷмӯъ ҳифзи саломатии шаҳрвандон дар меҳвари сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумат қарор дорад ва ба ин хотир дар даврони соҳибистиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳо маркази вилоятҳо ва пойтахти кишвар даҳҳо муассисаҳои нави тиббӣ сохта ба истифода супорида шуданд. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ бошад, таъмиру азнавсозӣ ва бунёди садҳо муассисаи нави тиббӣ ба нақша гирифта шудааст. ин равандро дар шаҳри Кӯлоб ҳамкоронамон пайгирӣ карданд. баҳри истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза касб мекунанд. бахшида ба ин санаи муборак дар шаҳру деҳоти Кӯлоб бунёду азнавсозӣ ва таъмири беш аз 490 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуданд ки як қисми онҳо аллакай мавриди истифода қарор гирифтанд. дар ин шумор иншооти соҳаи тандурустӣ низ шомил мебошанд. айни замон дар ҷамоатҳои деҳот сохтмони бунгоҳҳои тиббӣ идома доранд. бо татбиқи барномаи давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷалби сармоя аз сарчашмаҳо аз ҷумла лоиҳаи таҳкими устувори иҷтимоии иқтисодӣ дар деҳаи ватаншо шамсафи ҷамоати деҳоти зарбдор сохтмони бинои бунгоҳи тиббӣ аз ҷониби пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди субҳи босафо баромонда шудааст. дар иншооти мазкур корҳои асосӣ ба анҷом расонида шуда андовакунӣ ва корҳои рангуборкунӣ рафта истодааст.
ҳамин гуна бинои бунгоҳи тиббӣ аз ҷониби пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сайёр дар деҳаи марғаки ҷамоати деҳоти зарбдор идома дорад. дар корҳои сохтмонӣ бинокорони маҳаллӣ ҷалб гардида корҳои сохтмониро бо сифати баланд пеш бурда истодаанд. иттилоъ дода шуд ки дар деҳаи мазкур бунгоҳи тиббӣ набуд ва беш аз 600 нафар аҳолии деҳа барои гирифтани кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ масофаи 3 километрро тай карда деҳаи ҳамсоя мерафтанд. ساختمان بنگاه تیبی را از ماه دکبر سال 2023 کار را آغاز کردیم. در ساختمان 10 نفر کار و فعالیت کرده ایستادند. ما علاقه کارهای اساسی ساختمان را به اتمام رسانده ایستادیم. مقصد اساسی ما باید در جشن استقلالیت دولتی این انشاءات را به انجام رسانیم. зери лоиҳаи мазкур боз як бинои бунгоҳи тиббӣ барои расонидани хизмати тиббӣ ба беш аз 1800 нафар сокинон дар деҳаи кулли ҷамоати деҳоти Даҳана бунёд гардида истодааст. бинои бунгоҳи тиббӣ аз рӯи нақша мебояд моҳи декабри соли 2024 мавриди истифода қарор гирад, вале сохтмончиён кӯшиш доранд онро пеш аз муҳлат дар моҳи сентябр ба истифода супоранд. дар деҳаи гулободи ҷамоати деҳоти Даҳана бошад, сохтмони бинои бунгоҳи тиббӣ пурра ба анҷом расонида шудааст. сохтмони иншооти мазкурро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Кулобдеҳ сохтмон ба уҳда дошт. чун иншоотҳои дигар барои бунгоҳи тиббӣ биноҳои ёрирасон ва шабакаи мустақими гармидиҳӣ сохта шудааст. сокинон ва кормандони соҳаи тибби ин деҳа низ аз набудани бинои наву замонавӣ мушкилӣ доштанд. баъди ба истифода супоридани бинои нав беш аз 1500 нафар сокинони деҳа аз хизматрасонии бо сифати тиббӣ дар деҳаи худашон бархурдор хоҳанд шуд. вазъи бинои саломатӣ бунгоҳи саломатии деҳаи мо дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. баъди ба истифода додани бинои нав хизматрасониро ба аҳолӣ беҳтару хубтар менамоем. иттилоъ дода шуд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон биноҳои нав бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Кӯлоб сохтмони 4 бунгоҳи тиббӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳукумати шаҳри Кӯлоб рафта истодааст. дар маҷмӯъ бунгоҳои тиббие ки сохта истодаанд зиёда аз 5000 аҳолиро хизмати босифати тиббӣ мерасонанд. бинобар иттилои шуъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Кӯлоб то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Кӯлоб таъмиру азнавсозӣ, муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизоти муосири тиббӣ ва сохтмони якқатори иншооти соҳаи тандурустӣ ба нақша гирифта шудааст. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. дар вилояти Хатлон бо амалӣ гардидани барномаи давлатии бунёди боғу тогзори нав ва барқарор кардани боғоти кӯҳна сол то сол майдони боғҳои мевадиҳандаи содиротӣ зиёд мегардад. боғдорони вилоят бо пухта расидани меваҷот аз ҳар вақти дигар ташвиши зиёд доранд. заҳматкашон ин шабу рӯз ҳосили заҳматашонро ҷамъ оварда ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон аз вилояти Хатлон. вилояти Хатлон аз содироткунандаи асосии меваю сабзавот дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба кишварҳои хориҷ маҳсуб ёфта, мурури фароҳам гардонидани шароиту имкониятҳо ҷиҳати рушди бахшҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ ва густариши ҳамкориҳои тиҷоратӣ бо соҳибкорони дохилу хориҷӣ сол аз сол ҳаҷми содироти меваю сабзавот ба кишварҳои гуногун меафзояд. айни замон деҳқонону боғдорони ноҳияҳои Қубодиёну шаҳри Туз ҳосили хушсифати меваҷот аз ҷумла зардолуро ҷамъоварӣ карда, мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ бастабандӣ карда истодаанд. кишоварзии ноҳияи Қубодиён аллакай ҷамъоварии ҳосили пиёз, қисман картошка, самти боғқати асосан зардолу ба давлатҳои хориҷа содирот шуда истодааст. мо дар якҷоягӣ хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамоавӣ умед дорем ки чӣ хеле ки мо соли гузашта низ содиротро барзиёд иҷро карда будем, имсол ҳам нақша дорем содироти маҳсулоти кишоварзиро барзиёд иҷро менамоем. дар ноҳияи шаҳри Туз майдони боғҳо 1500 гектар зиёд мебошад. аз он ҷумла боғи ҳамин зардолӣ 584 гектар ҳамин ҷамъияти
اهالی 180 گکتاره تا 800 گکتار می باقی زردآلو است. این زمان حاصل فراوان است. از همه طرف منطقه آمده میوه زردآلو را میچینیم و همین شکل پرود بار میکنیم و صادرات میکنیم. مساحت عمومی خوجگی ما 2 گکتار می باشد. فقط درخت زردآلو شیناندگی. این زمان ما در مابین 2 هفته کشید که زردآلو چینی را سر کردیم. اجاره‌کارا 10-15 نفره می باشند. هر روز میبیان 5 نفرش زنک اپاکوفکا میکنه زردآلو را. 10 نفرش زردآلو میچیندگی بچه ها است. تا همین روزه 2 تا 3 تن زردآلو را چینده به خریدارا دادیم. سال گذشته ای همین 2 گکتار 5 تن زیاد زردآلو فروختگی بودیم. چینیش زردآلو تا حالا ادامه دارد. خریدارا آماده ایستادن. ما کوشش میکنیم که زردآلو را به تلف به خریداران بسپاریم. با اطلاع نمایندگی اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت امسال طبق دورنما باید از شهر و نواحی منطقه‌های باختر و کلاب 95,000 تن محصولات گوناگون کشاورزی به خارج کشور صادرات کرده شود و برای در عمل تطبیق نمودن این هدف تمام شرایط و امکانات لازمه فراهم می باشد. مسئولین جهت سری وقت اجرا نمودن دستور سپارش‌های سرور دولت در سمت بلند برداشتن حجم استحصال محصولات و صادرات آن تدبیرهای مشخص اندیشیده تا به امروز از حدود ولایت 9249 تن مال و محصولات کشاورزی از آن جمله 311 تن میوه زردآلو صادرات کرده شده است که این نشان دهنده در همین شب و روز نسبت سال گذشته 100 تن زیاد می باشد. این زمان ما در همین نوع شهر توز 10 روز شد که محصولات دهقان جمع کرده گرفته ایستادیم برای صادرات کردن به شهرهای قزاقستان، روسیه. بعد راهبرای خوجگی دهقانی شهرنامه داریم. تقریبا 60-80 تن بار شد که ما همه خوجگی دارو بار گرفته ایستادیم. آینده میخواهیم که همین با بسیارتر کنیم و 100 تن 120 تن رسانیم. طبق اطلاع باغپروران خوشبختانه سال جاری خریداران محصولات استحصالی زیاد است و بیشتر به خارج صادرات شده ایستاده است. خریداری شدن میوه پخته رسیده باغ آنها باشد آنها را هوسمند میسازد تا در رشد باغپروری و شنانیدن نوهای دیگری میوه‌های خوشصفت که خریداران خوب دارد کمری همت بندند. زیرا سری وقت جمع آوری گشتن حاصل پخته رسیده باغ‌های و استحصال و صادرات گشتن محصولات کشاورزی نه تنها به بودجه اقتصادی دهقانان فایده وارد میکند بلکه در رشد و پیشرفت دولت اگروصنعتی تأثیر کلان خواهد گذاشت. گزارش شهلای احمد خان، طالب جان سیفوف برای برنامه اطلاعاتی نوید از ولایت ختلان.